ғамхорӣ дар ҳаққи ятимону маъюбон, оилаҳои камбизоат, шахсони ниёзманд ва дастгирии онҳо дар сиясати иҷтимоӣ роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумлаи самтҳои муҳим буда дар тамоми қаламрави мамлакат гурӯҳҳои зикршудаи аҳолӣ аз ҳар як иқдому ташаббуси хайрхоҳона ва инсондӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳраманд мегарданд. Аммо баъзе нафароне пайдо мешаванд, ки дидаву донистан нисбат ба ятимон дасти кӯмак дароз намекунанду нисбат ба онҳо ғамхориро равон намебинанд. Филми кӯтоҳи офаридаи коргардони ҷавон, корманди муассисаи давлатии телевизиони синамо Субҳон Шарифов бо номи Дуои ятим дар ҳамин мавзӯъ рӯи пардаи синамо омадаву инъикосгари ҳаёти воқеии ятимон ва баъзе афроде мебошад, ки нисбат ба ин гуна ашхос ба ҷои дасти кӯмак дароз кардан аз ҳисобашон мехӯранду азияташон медиҳанд. چی چشمانت را الله کرده نگاه داری صغیره بدبخت؟ تقوا جان، من بدبخت نیستم، شمایید بدبخت، لیکن صد افسوس که از بدبختیتون آگاه نیستید. коргардон мегӯяд, ки бояд мо ҳамеша иқдомҳои наҷибонаи пешвои муаззами миллатро дастгирӣ кунему ҳамеша пуштибони ятимону бепарасторон бошем. каъба чӣ равӣ бирав дилеро дарёб, хуштарзи ҳазор каъба бошад як дил. албатта дилҳои эҳтиёҷманд, дилҳои ятимони бепарастор аст, ки меҳрубониву лутфу марҳаматиро мехоҳанд, ки ин ҳам бошад аз сифатҳои хуби ҷавонмардист. дар филм ҳам дида мешавад, ки коргардон талош намудааст то нисбат ба ин гуна шахсон дасти кӯмак дароз карданро мардум бештар сармашқи кори худ донанд. ҳадаф аз офаридани филми кӯтоҳи тарбиявии Дуои ятим ҳам дар он аст, ки мебояд ҳар як нафар дар фикри дастгирии шахсони ятиму камбизоат бошад. ҳарчи карди амали хайр ҳамон хоҳад монд. мақсади пешниҳоди ин филм дар он аст, ки ҳадди ақал як нафар тамошобин аз насли оянда баҳрае бигирад аз филмҳои тарбиявии мо хушҳол мешавем. филми мазкур хусусияти тарбиявӣ дошта бинандаро водор месозад, ки нисбати ин гуна шахсон меҳрубону ғамхор бошаду дар ҳама ҳолат дастгири ниёзмандон ва шахсони ятиму танҳо гардад. ҳуҷҷатҳоро тағйир додем, бесаводу нафаҳмида як дастумак кор кардем. хай зарар надора, бо як-ду рӯз истироҳат мекунем. бояд гуфт, ки коргардон то ба ҳол ду қисми кӯтоҳи ин филмро манзури тамошобинон гардонидаасту дар нақша дорад, ки қисми сеюми онро рӯзҳои наздик пешкаши ҳаводорони синамо гардонад.